در толори макомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Хучанд ҷаласаи навбатии шӯрои хамохангсозии макомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр бо ҳузури раиси шаҳри Хучанд маъруф Муҳаммадзода, аъзои шӯрои хамохангсозии макомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр, кормандони нозироти андози шаҳр, сардорон ва мудирони шӯъбаи дахлдори шаҳрдорӣ, раисони кумитаҳои маҳаллаҳои шаҳр, соҳибкорони инфиродӣ ва дигар масъулин баргузор гардид. раиси шӯрои хамохангсозии макомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Хучанд, прокурори шаҳри Хучанд Авазҷон Назарзода ҷаласаро ифтитоҳ намуда иттилоъ дод, ки дар рӯзномаи ҷаласа вазъи иҷрои қонунгузории андоз дар қисми пардохти саривақт ва ба буррагии андозҳо, сабабҳои афзоиши бақияи андоз, дарёфти манбаъҳои нави андозбандӣ ва кам кардани бақияи қарзи андоз дар 11 моҳи соли 2019 дар шаҳри Хучанд мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. нахуст аз рӯи масъалаи наумбурда прокурори шаҳри Хучанд Авазҷон Назарзода баромад намуд. бояд қайд намуд, ки ба ҳолати 1 декабри соли ҷорӣ нақшаи қисми даромади бюджети шаҳри Хучанд аз рӯи ҳамаи намуди андозҳо бо назардошти андози иҷтимоӣ 559 миллион сомону 586 ҳазор сомонӣ пешбинӣ гардида, иҷроиши он 505 миллиону 808 ҳазор сомонӣ, ё ин ки 94% таъмин гардааст, ки аз нақшаи пешбинӣ гардида 53 миллион кам ҷамъоварӣ карда шудааст. нақшаи андози иҷтимоӣ аз ҳисоби ташкилотҳои ғайрибюҷетӣ ба андозаи 90% таъмин гардида, ба ҷои 124 миллион нақшаи пешбинӣ шуда ба бюҷет 111 миллиону 629 ҳазор сомонӣ нисбат ба нақшаи пешбинӣ шуда 12 миллион сомонӣ кам мебошад. нақши иҷроиши андози иҷтимоӣ аз ҳисоби корхонаҳои бюҷетӣ бошад, ба андозаи 78% таъмин гардида, ба ҷои 54 миллион 162 ҳазор сомонӣ ба бюҷет амалан 42 миллиону 347 ҳазор сомонӣ ворид шудааст, ки аз нақшаи пешбинӣ шуда 11 миллиону 804 сомонӣ кам мебошад. шахсони масъул барои худтон налиста гирифтони рақам дорад. Авазҷон Назарзода афзуд, ки аз тарафи прокуратураи шаҳр дар давраи 11 моҳи соли ҷорӣ нисбати 5 нафар рохбарони ширкатҳо ва соҳибкорони инфиродӣ барои саркашӣ намудан аз пардохти андоз ва дигар ҷиноятҳо дар соҳаи андоз парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва мавриди тафтиш қарор дода шуданд. иттилоъ дода шуд, ки макомоти прокуратураи шаҳр дар 11 моҳи соли 2019 баҳри кам кардани бақияи қарзи андоз ба 51 андозсупоранда амр дода ба бюҷет маблағи зиёда аз 6 миллион сомонӣ ситондааст. сипас сардори нозироти андози шаҳри Хучанд Дилшод Ҳакимзода, сардори раёсати молияи шаҳр Абдусалом Бобоҷонзода, сардори шӯъбаи андозсупорандагони калони вилоят Фарзон Оқилзода, сардори шӯъбаи андозсупорандагони миёнаи вилоят Баҳодур Алиев доир ба самти фаъолият ва муаммову мушкилоти пешомада маълумот доданд. ҳамчунин ҷиҳати дарёфти манбаъҳои нави андозбандӣ, ҷонок намудани фаъолият дар самти ҷамъоварии маблағ, андешиву пешниҳодоти хешро ироа доштанд. раиси шаҳри Хучанд маъруф Муҳаммадзода зимни баромади худ таъкид дошт, ки баррасӣ шудани вазъи иҷрои қонунгузории андоз дар 11 моҳи соли 2019 дар ҷаласаи шӯрои хамохангсозии макомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр масъулияти роҳбарони идораву ташкилот бахусус сектори молияро бештар намуда, бояд эшон дар ин самт хулосаҳои зарурӣ ва дахлдор бароранд. шаҳрдор бо таҳлили вазъи воқеии соҳа таъкид дошт, ки то ҳол сарчашмаҳои ошкорнашудаи андозбандӣ мавҷуд буда, раисони кумитаҳои маҳаллаҳо ҳамкории худро бо макомоти андоз зич ба роҳ монда дар ин самт тадбирҳо андешанд. таъкид шуд, ки аз ваҷҳи иҷрои буҷаи давлатӣ масъалаҳои муҳими иҷтимоӣ вобаста аст. аз ин лиҳоз роҳбарону масъулини дахлдорро зарур аст, ки то охири соли ҷорӣ дар ин самт тадбирҳои фаврӣ андешанд. дар анҷоми ҷаласаи шӯрои хамохангсозии макомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Хучанд баҳри тақвият бахшидан ба фаъолияти макомоти дахлдори давлатӣ ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳо ва ба бюҷети давлат ситондани бақияи қарзи андозҳо қарорҳои дахлдор қабул карда шуд.